Travel Show قدم به قدم. از شهر اسفره خوب سیاحت ما در ولایت سوخ حال ادامه دارد. قرار داریم در یکی از شهرهای زیبا منظر و طبیعی سیاحی ولایت سوخ که در شمال جمهوری تاجیکستان قرار دارد، شهر اسفره. شهر اسفره یکی از شهرهایی است که تاریخی خیلی قدیم داشته. با موضوعات سیاحی و آثار تاریخی گرانبهایش امروز توجه هم سیاحان داخلی و خارجی را جلب نموده است. ворӯх аз маркази маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе дар масофаи 450 километр ҷойгир аст. нахуст аз таърихи ин диёри кӯҳан ва макони дӯстдоштаи тоҷикон мегӯем. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд ки ворӯх дар аҳди қадим як вилояти бузурги тоҷикнишин буда аз навоҳиҳои зиёд ба монанди сурх, ҳушёрӣ ва ғайра иборат будааст. ворӯх яке аз вожаҳои кӯҳани суғдӣ мебошад. далели ин то ҳанӯз истифода гардидани вожаҳои тоҷикии аҳди сомониён, нахустин давлати тоҷикон мебошад. таърихи қадим доштани ворӯхро ёдгориҳои таърихӣ ва бозёфтҳои зиёд аз давраи гузаштаи дур дар осорхонаҳои мамлакат бозгӯ мекунад. мардуми сарбаланди меҳани аҷдодии тоҷикон, хоса сокинони бо ору номуси деҳоти ворӯх бо ифтихор аз давлату давлатдории тоҷикон дар давраҳои гуногуни таърих ҳифзу густариш додани расму оин ва анъанаҳои қадимаи хешро вазифаи аввалин дараҷаи ҳар як нафари ватандӯсту меҳанпараст медонанд. Travel Show قدم به قدم. имрӯз ворӯх ҳамчун деҳот дар ҳудуди шаҳри исфара шомил ба шаҳру ноҳияҳои вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон аст. баъди ба даст омадани истиқлоли давлатӣ чун дигар шаҳру деҳоти тоҷикистон дар ин гӯшаи дурдасти мамлакат низ пешравиҳои зиёде ба миён омада сатҳи зиндагии мардумаш ба маротиб беҳтару хубтар шуд. хонаву дари замонавии бошандагон, роҳҳои мунфаш, нуқтаҳои савдою хизматрасонии ба талаботи кунунӣ ҷавобгӯ ва боз даҳҳо пешравиҳои дигар ки дар ин гӯшаи зебоманзари диёр дида мешавад, бозгӯи он аст ки сокинони ворӯх дорои сатҳи баланди зиндагӣ мебошанд. шуғли асосии сокинони деҳоти ворӯх кишоварзӣ, хоса кишту парвариши зироат, боғпарварӣ ва чорводорӣ мебошад. дар ин минтақаи кӯҳии ҷумҳурӣ мардум асосан картошка ва сабзавот кишт мекунанд. танҳо майдони картошкаи дар соли равон кишт намудаи сокинони ворӯх 192 гектарро ташкил медиҳад. меваҳои шаҳрборӣ аз ҳудуди ворӯх ки ҳамасола ҷамъоварӣ мешавад, дар дохил ва хориҷи кишвар талабгори зиёд дорад. заминҳои назди ҳавлигӣ дар деҳот мақсаднок ва самараноку оқилона истифода бурда мешаванд. бо назардошти мавҷуд будани 4000 сар чорвои калону майда дар деҳот, соли равон чорводорон дар масоҳати 85 гектар хӯроки чорво кишт намудаанд. ин ҳам дар заминҳои обӣ ва ҳам лалмӣ. рушди соҳаи маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва ғайра низ дар деҳоти ворӯх таъмин аст. имрӯз дар ин гӯшаи диёр 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо таҷҳизоти замонавии таълимӣ ва як литсей мавҷуд аст. шумораи умумии хонандагон дар муассисаҳои таълимӣ 5047 нафар. таъмиру таҷдид ва навсозии муассисаҳои таълимии мавҷуда, инчунин сохтмони муассисаҳои нав, синфхонаҳои иловагӣ ва ҷиҳозонидани онҳо бо технологияи муосир ва аёниятҳои таълим дар даврони истиқлоли давлатӣ боиси беҳтар шудани сатҳи дониши хонандагон шуд. ин аст ки муассилини дабистонҳои ворӯх дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи гуногун мавқеи намоёнро ишғол мекунанд.
ташкилу баргузор гардидани озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи манро аҳли илму адаб ва фарҳангу маънавиёти ворух айни муддао медонанд ва иброз медонанд ки чунин озмунҳо дар бедор гардидани ҳисси китобхонию китобдӯстдории на танҳо ҷавонону наврасон ҳатто калонсолон замина гузошт. танҳо дар доираи нақша чорабиниҳои созандагию ободкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳоти Ворух як муассисаи таълимии нав ва дар назди муассисаи таълимии рақами 23 бинои иловагӣ сохта шуда чандин иншооти мавҷудаи соҳа аз таъмиру тармим бароварда шуд. имрӯз омӯзгорони муассисаҳои таълимии деҳоти Ворух бо истифода аз имконоти мавҷуда кӯшиш доранд хонандагонро дар сатҳи зарурӣ тарбия намуда баҳри саҳм гузоштан дар рушду пешрафти диёр ҳидоят намоянд. Travel Show қадам ба қадам. ташкили марказҳои савдо дар ҳар як деҳот дастрасии аҳолиро ба маҳсулоти ниёзи аввал осон намуд. марказҳои фурӯши маҳсулоти озуқаворӣ, масолеҳи сохтмонӣ ва лавозимоти рӯзгор дар деҳоти Ворух замонавӣ мебошанд. дар кашонидани молу маҳсулот сокинон умуман мушкил надоранд, зеро роҳҳо имрӯз аз шаҳри Душанбею Хуҷанд то Исфара ва аз он то деҳоти Ворух пурра мунфарш мебошанд. ба ғайр аз ин соҳибкорони маҳаллӣ роҳҳои байнидеҳавиро аз таъмири пурра бароварда имрӯз шароити созгори зиндагиро ба сокинон фароҳам овардаанд. дар муҳлати муайян татбиқ шудани нақша чорабиниҳои ободонию созандагӣ баҳри сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар рӯҳбаландӣ ва ифтихори бештар намудани сокинон аз давлату давлатдории тоҷикон дар замони кунунӣ замина гузошт. сокинон иброз медоранд ки маҳз дар заминаи дастгирию ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат соҳибкорони ватандӯсти ин диёри кӯҳан дар баланд гардидани сатҳи зиндагиашон саҳми арзанда гузошта истодаанд. дар иншооти боқимондаи ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд ва масъулон иброз медоранд ки то моҳи сентябри соли равон, яъне то таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ нақшаи тартибёфта пурра татбиқ мегардад. ворух як гӯшаи зебоманзар ва дӯстдоштании диёри офтобрӯя тоҷикистони рӯ ба рушд аст ва ҳар зарра хок ва оби ширбарин мусаффои он барои тоҷикони соҳибтамаддун ва кӯҳантабор азизу муқаддас аст. همینجا؟ همینجا هستی شو سلامت باشید.
орангои ҳазрати шоҳ дар ҷамоати чоркӯи шаҳри Исфара мавзӯи таърихӣ яке аз ҳамин мавзӯи таърихӣ мебояд машҳур ҳамин орангои ҳазрати шоҳ маҳсуб мебояд. Бирравем барем. میگویند که همین بینا مثلا همین بینایی که در بر اورانگوی حضرت شاه جایگاه شده است 300 سال شد بودش. 300 سال. چرا بیادم است؟ شکل قدیمه. از این همون رنگ و بار همین ها باور داده بودی. انا همین دیگه چون مثلا توماتو سیستم خلطه‌ای کردیم. همین کرده شده از سیستم موندگی مال تو حالی شده 300 سال. برای 300 سال هم وای نشده است. یعنی معلوم میشود که در همین جماعت چورکان هنر و هنرمندی از همون زمانهای خیلی پیش بوده است. چوبکاری و دیگر هنرمندی. مگر چی خصوصیت دارد همین رسم‌هایی که در اینجا مثلا در این دیوار کوه؟ اینم یک نمود همون وی قدیمه ویشه گرفتگی است. همونجا باید دید موگش نیزه با این خود چیست. بله. پایینش بله. وای اکنون خودم از که وای چیزی نشون میشه. شکل نیزه بر این هم یا شاید همون زمان لشکرکشی و دیگر وای بود همین چیزا تصویرها در همینجا هستن از زمان قدیم. های انشالله. من حاضر که مثلا من مقبره تماشا کردیم. این تا اینجا. من این دری اصلی قدیمشون اما همین دار. و همین در کتی آدم‌ها اومده در آمده زیارت کرده باز برامده به همینجا می‌رفتن. ما وای داری اومده بردیم. برای مهمان میزبان‌ها و برای ملال ناومدن ما وای جوش تیریزه بود ما اونجا بود در کردیم. اگر دری اصلیش من همین دری اصلیش من بیتونم. بعد اومدن اما دریچه که من اینجا هست اما دریچه هست برای زیارت کردم با همون دریچه مزه درآمده آمده شدم. این دریچه مزه میکشودم. بعد تعظیم کنم میز درآمدم. اونجا اینجا جای فوتو میکردم. بعد تعظیم کنم به اینجا درآمده میرفتم. اینجا گردش دو پاسه دیوار بود. انا اینجا این تشکیلی دو پاسه دیوار بود. همین ستونه که اینجا پاسه توسیدگی این طبیعتی دیوار بود. اولیشان همین خیلی. این انا همین استفاده سکر. این مهمش این که این شپان زبری سامونیان رو ساخته شده. از زبری سامونیان با وجود آمدگی. این از ما بعضا علماتا میکنم که گویا که بعض از قبل کردن اینو آدماشون برای زیارت میبرن که بعد از یک روز دو روز سه روز میرن که همین شپان باید خبرشان پیدا شده. خودش خود. خدا می‌دونست که این آدماشون شبانه اونده صاف کنن و اینکه از طرف الله تعالی امر شد این بغیر از خدای تعالی این هیچ کس نمی‌دونه. سال وفات اینا اصلا معلوم نیست. اینا موبایل‌های اثرهای 8 نو می‌داشتن. اکنون اینجا همچون اسرارانگیز میموند که همین شپان چه خیلی پیدا شده هستن برای مردم امروز. من اینجا برای شوری نه همین تصویری که اینجا هست همین برای تحقیقات اول لنینگراد که درون بردن من تا حالا یادم در اشراق در استانبول لنینگراد تا حالا مونده باشم. من این نوشتجات‌هایی که در اون سقف است این نوشتجات‌ها رو تا حالا بیان کردم چی میشه؟ از حرف‌های عربی با وجود آمده. پیش از حرف‌های عربی این حرف‌های شکوفه کوفی می‌کنه. این هم حرف‌های میخیان می‌کنه. این حرف‌ها که من شما با پاسپورت ماهی از روی پاسپورت ما توجه کردن بودیم معلوم بشم. اینا با از همین گرد همین و تاریخ همین حضرت نوشته شده بود. بعد از اینا پسر حضرت زبیر حمزه ابن زبیر. Travel Show قدم به قدم. بینندگان گرامی قرار داریم در آثارخانه و قدمجوی امام حسام‌الدین صدر شهید. این کس هستند دیرکتوری کلی آثارخانه‌های شهر اسفاره رؤوف عبدالمنان. بار دیگر روزتون بخیر باشد.
доир ба асрори ин осорхонае ки дар инҷо мо қарор дорем ба бинандаи мо маълумот медодед ва қадамҷои ин шахсияти барҷаста ба бинандаи мо мегуфтед. хушомадедон ташаккур. ин лаҳза мо дар мавзеи зебоманзари лангари моҳиён қарор дорем ки яке аз мавзеъҳои зебои таърихӣ маҳсуб меёбад. то ба имрӯз хушбахтона ба инҷо меҳмонони давлатҳои хело зиёд, сафирони 40 давлати дунё ва номаяндаи зиёда аз 90 давлати дунё ташриф оварданд. ва албатта ҳар як диёр, ҳар як мавзеъ вобаста ба худ асрори худро дорад. асрони ниҳони ин мавзеъ аз он иборат аст ки дар инҷо пеш аз ҳама ҳавзи моҳиҳо ҳаст ва солҳои 80 нисбати ҳамин мавзеъ гуфтугузорҳои бисёре буд дар маҷаллаҳо ва рӯзномаҳо ки баъзе аз олимон мегуфтанд ки инҷо асосҳои таърихӣ дорад, лекин бо баробари ин баъзе аз мутахассисонҳо мегуфтанд ки ин асосҳои таърихӣ надорад. ҳадафи асосии кобишҳои бостоншиносӣ муайян намудани қимати ҳамин таърихи ҳамин мавзеъ буд ва ҳадафи дуюм пайдо кардани марқади ҳокими самарқанд ҳисомаддин умар ибни абдулазизи моза буд ки ҳисомаддин умар абдулазизи моза худ соли 1090 ба дунё омада, соли 1142 дар наздикии самарқанд аз тарафи гулхон кушта шуданд. сабаби рӯй ба ин деҳи дурдаст овардани аҳли самарқанду ҳокими самарқанд чӣ буд? пеш аз ҳама ҷавоб ба ин суол он аст ки ана дар гузашта дар ҳамон омадани арабҳо як идда аҳли самарқанд мебиёянд ба ҳамин исфара ва деҳаи самарқандақро ташкил мекунанд ки ин 7 километр дуртар аз ҳамин аз ҷамъияти чорку аст. хулоси калом ки дар инҷо кобишҳои бостоншиносӣ сурат мегирифт ва олимон интизор набуданд ки аз инҷо пайдевори бинои қадима ба даст мебиёяд. ин бозгӯи он аст ки ин мавзеи лангари моҳиён, ин ҷое ки мо имрӯз қарор дорем, дар гузашта ҳам як ҷои парастиши гузаштагони мо будааст. шояд ки дар замонаи лекин дар ҳамин ҷо ман як чизе ки бисёр диққат ҷалбкунанда аст, ин ҳамин пайдеворҳое ки дар ин ҷо ҳаст. мана чуноне ки бостоншиносон чӣ мекунанд, ин пайдевор ба асри якуми мелодӣ мансуб аст, ба асри якуми мелодӣ ва бо баъзе далелҳо ин пайдевор ба пештар ҳам ба асри 2 ҳам тааллуқ доштанаш чӣ карда мешавад. акнун дар ин ҷо мана марқаде ҳаст. албатта ин марқаде ки дар ин ҷо ҳаст аз ҳамин ҷо пайдо шуд ва ба ин ҷо боз аз нав гӯронда шуд. хулоси калом ки дар ҳамин ҷо мо фалсафаи қадими мардуми ориёӣ тоҷикое дида метавонем. тоҷикон ки ҳамчун як меросхӯрони ориёиҳо ҳастанд, ҳамин чи хонаҳое ки ҳамин баробаркунҷаи каъба ҳаст, ҳамин бисёр ҳам чӣ аст маъмул ва дар ҳамин ҷо ба назар мерасад. агар эътибор диҳем давраи якум санг ва дуюм санга санге ки саюм маротиба гузошта шудааст ислоҳ мекунад. ин дар бораи рушди илми риёзӣ дар ин ҷо ба мо шаҳодат медиҳад. фароз ширкати ватанӣ бо манфиатҳои миллӣ.